аксарияти модарону бонувон ба тозаву тамиз кардани хонаҳо мепардозанд ва дар баъзе мавридҳо бонувон бо нияти оне ки ба баҳору наврӯз расиданд, сардиҳои зимистонро дур кардаву ба рӯзҳои офтобӣ расиданд, пахтаҳои сахту сардгаштаи курпаву болишт ва курпачаҳоро иваз мекунанд ки ин низ яке аз суннатҳои наврӯз ба шумор меравад. ахуникиҳо буромадем, мо ба гармиҳо расидем, шукронӣ наврӯзу баҳорро мекунем. ҳаминда курпа болиштаи нав мекунем, пахтаҳоя зада овара бо курпоя шушта тоза кара пахта кара бо тевчи кара мемонем, хонаоя тоза кара. Суннатҳои наврӯзу баҳор, омади баҳор охи мо да ҳамина мужда мерасонак. ин модар солиёни зиёд аст ки бо ҳунари курпадӯзӣ машғул аст ва ба курпаҳо пахта монда онро медӯзад. дастамо мебия медӯзем ҳар як кадоми ҳамон курпа болиштаи худамона бо мебиёран. ягон одами коригар ҳастанд ку коригаро аваёя мебиёран, метиян авро аз тар мекунем, медӯзем, метием қавиқ карда. дастамо мебия бо ёрдами ҳамино. курпадӯзӣ кори як нафар набуда кори дастаҷамона ба ҳисоб меравад. ин модар мегӯяд танҳо кор кунам зуд зиқ шуда хастагии худро ҳис мекунам ва барое ки хастагиро ҳис накарданаш ҳамсоя занҳоро якҷо сарҷамъ оварда бо ҳамроҳи онҳо ба курпадӯзӣ машғул мешавад. маҳо мебием ҳамсояҳо ёрда метием, мешинем. вақти иноям гузаштанша намефаҳманд, ино вақти гузаштанша бой мане акурпо зиёдӣ караги майду чайдҳоя қуроғ медӯзем. дастархон барои арӯз ягон ҷо рафтанда ё талбонда гирифта мера. ҳамино қинду пиндуҳоя намепартоем, қуроғ медӯзем. дастамо мебия ёрда метем. ин модар ин ҳунарашро ба келину духтарҳояш омӯзонидааст ва онҳо низ барои курпадӯзӣ ба ин модар кӯмак мерасонанд. ин модар на танҳо барои аҳли хонаводааш курпа медӯзад, балки масъули дасти ин бонуи ҳунарманд хонаи наварӯсонро ором медиҳад. зани тоҷик ба ҳамин курпа болишт охи зеби одами ҳамин зани тоҷик ҳамин курпа болишт хонаи арӯсода соз мекунем. манам хел тахту борое ки мана дар хона задагӣ ман ҳамин ая арӯс ҳамин хел тахту бор мекунем. ха зеби зиннати ҳамин одамӣ дар зиндагӣ да ҳамино дар кор ку. курпои арӯс тайёр шуд, болиштои қуроғ мемонем. тахту тори хони келин ба зеб метова. ҳам тахту ҳам бахт гуфтем дар тоҷикӣ. духти ҳар як курпаву курпача вобаста ба ҳаҷмаш вақти муайянро дар бар мегирад. вай авро аз тар мекунем, пахта меандозем, қавиқ накунем ва пахтива ҷудо меша. бояд қавиқ кардан дар кор. пахтоя бояд нав кунанд, курпаҳоя нав кунанд, ба наврӯзиҳо тайёрӣ бинанд баъд аз зимистон биромадан. ва ин модар бо ана ҳамин ҳунараш зиндагиашро пеш мебарад. оши бурида яке аз хӯрокҳои миллӣ буда, занону модарон ин хӯрокро бештар дар фасли баҳор ҳангоми иди наврӯз омода мекунанд. хамирро тунук кардаву маҳину борик буридани он аз маҳорати ҳар як кадбону вобастагии зиёд дорад.
дар бештари мавридҳо ба ин хӯрок донагиҳоро зиёдтар илова мекунанд, то ки сол пурфайзу бобаракат бошад. пас аз буридан кадбону хамирро бо истифода аз орд дастак мезанад ва хамири буридашударо дохили дег намуда то ҷӯшиданаш интизор мешаванд. дар фасли баҳор сабзаву кабудиҳо хеле зиёд аст ва ин хӯрокро бештар бо истифода аз алафҳои баҳорӣ, пудинаву кабудиҳо омода мекунанд. ва инак хӯроки баҳорӣ омода шуд. асоси хӯроки наврӯзиро суманак ташкил медиҳад. суманаки худ аз гандум орд пайдо шудааст. аз ин рӯ бонувон дастархони идонаи наврӯзиро бо маҳсулотҳои нонӣ оро медиҳанд. аз қабили кулчаю чапотӣ, нонҳои сафрӣ, орзуқу чагалдак, таҳмолу фатир, самбуса ва дигар анвои шириниҳо дастархони идонаи наврӯзиро оро медиҳад. بادام بوی نازی نوروز، گلمی سبزه پایندازی نوروز، براهش ابری نیسان دور بپاشد که تندر آورد آوازی نوروز. زمین از مقدمش پرزیب و فر شد، شمیمش نکهتی بادی سر شد. تبسم کرده از نوروز امروز که فوجی لاله در صحرا بدر شد. нон ин зебдиҳандаи дастархони ҳар як тоҷику тоҷикистонӣ аст. аз ин рӯ мардуми тоҷик нисбати нон эҳтироми хосае доранд. агар мо даруни дастархон тамоми нозу неъмати дунёро гузорем, нон нагузорем, пас ин хони тоҷикӣ нест. зеро меҳмондӯстиву дастархонороии мардуми тоҷикро бо ҳамон кулчаву чапотӣ бо нонҳои болаззаташ мешиносанд ва пухтани нонҳои болаззати тоҷикӣ низ хоси ҳунари бонувони тоҷик аст. ин бонувон барои оростани дастархони наврӯзӣ хамир омода карданд, то кулчаҳои болаззат омода кунанд.
дар оташдон, яъне дар танӯрҳои бо гил сохта шуда, шӯълаи оташ афрохтанд. То сафед шудани дегдон ҳезум мегузоранд. сипас кулчаҳоро дар дегдон мечаспонанд. то оне ки кулчаҳо сурх мешавад, рухсораҳои модари тоҷик лолагун мегардад. ин аст заҳмату пухтани нони тоҷикӣ. наврӯз лолаи хушранг баромад, булбул ба тамошои дафу чанг баромад. мурғони ҳаво ҷумла бикардам парвоз, мурғи дили ман аз қафаси чанг баромад. модари тоҷик худ ҳунарманд аст. духтани гулдӯзиву қуроқидӯзӣ хоси ҳунари бонувони тоҷик аст ва модарони тоҷик пайваста кӯшиш мекунанд ки фарзандонашон низ дар рӯҳияи ҳунармандона ба воя бирасанд. духтаронро аз синни хурдӣ ба корҳои дастӣ сӯзани дӯзӣ ҳидоят мекунанд. гулдухтарон ҳангоми иди наврӯз якҷо сарҷамъ омада дар ҳавои тоза бо сурудхонӣ, бо рубоётҳои наврӯзӣ ба духтани гулдӯзӣ машғул мешаванд. наврӯза ба наву баҳор кай мебинам, гулҳора ба шаш қатор кай мебинам, гулҳора ба шаш қатор дар фасли баҳор, дунёра ба як қарор кай мебинам. зимистон рафтаву наврӯз омад, ба шоме ҳар куҷо пирӯзӣ омад. нидоме кӯҳ омад пуш файрод, ки имшаб назди мо пирӯзӣ омад. наврӯз шуду шодам, аз дарду ғам озодам, як ҷомаву як салла дар наврӯзӣ устодам. баҳор омад, садои булбул омад, насиму фораму бӯи гул омад. либоси сабзро саҳро ба бар кард, кӯлоҳи сабсафед олу ба сар кард. наврӯзи диёр омад, пайғоми баҳор омад, дар мавсими кор омад, наврӯз муборак бод. ҳаво гарму замин нарму, гули себарга рақсо шуд, баҳоро шуд, баҳоро шуд, табиат боз хандон шуд, зинав сӯи оби ҷӯй, шитобон шуд, шитобон шуд. наврӯз шуду шодам, аз дарду ғам озодам, як саллаю як ҷома дар наврӯзӣ устодам. дуғ низ яке аз нӯшабаҳои мардуми мо аст ки модарону бонувон аз ҷурғот ё худ чакка онро омода мекунанд ки иштиҳои касро мекушояду ба саломатии инсон манфиатбахш аст. гард кишидан гирифт, широфа раймон кишид, ҷирғот мекунем. ҷирғотҳоро чакка мекунем, чаккаҳоро дуғ мекашем. и дуғои мекашидагимон роған тайёр мекунем. қаймоқошо мегирем, месӯзем, роғани зард тайёр мекунем.
ای روغن ای مسته ها تحمل میکنیم. در زندگی همون استفاده میبریم. قلم فطیر میکنیم، خروطا میکنیم ای روغن هاشون، آش میکنیم، استفاده برده در زندگی همون میبریم. пахтазанӣ бо химчак ва рестани рисмон аз пахта, пашму пилла низ маҳз дар баҳор сурат мегираду яке аз суннатҳои наврӯзӣ ба шумор меравад. дар ин фасл паррандагон низ чун инсонҳо хурсандик мекунанд. аз гармию рӯшноӣ, аз фасли баҳор, аз соли нав дар ҷашни наврӯз суруд мехонанд. حالا ما طرز تیار کردن قورتاب رو نشان میدهیم. اول کمتر شکر رو میاندازیم، آب همراه میکنیم. بس. قورتاب яке аз хӯрокҳои миллӣ буда дар ҳар минтақа бо шаклу усулҳои гуногун омода карда мешавад. фатири гарм رو ریزه میکنیم. حالا چلوبی که تیار کردیم در بالای آن میریزیم. اکنون پیاز رو در بالای آن میپاشیم. اون کبوته که آماده کردگی هستیم اون رو نیز همراه میکنیم. اکنون روغن تصفان رو در بالای اون میریزیم. инак қуртоби мо омода шуд. бо иштиҳо бошед. طوری که همگان میدونیم قورتاب یکی از خوراک‌های ملی تاجیکانه به شمار رفته. آن را بیشتر دهقانان استعمال میکنند چون که آن به نهایت خوراک بقوت است و آنها آن را استعمال نموده به کشت و کار دهقانی مشغول میشوند. سر
кандакорӣ яке аз ҳунарҳои қадима буда, бештар ба ин кор мардуми деҳот машғул ҳастанд. Усто Ҳасан солиёни зиёд аст ки бо ҳунари кандакорӣ машғул буда, бо ҳамроҳи шогирдонаш аз чӯб ашёҳои гуногуни рӯзгорро омода мекунад. усто Ҳасан дар ҷашни Наврӯз иқдом гирифтааст ки корашро такмил дода, боз ҳам ашёҳои зарурии рӯзгорро аз чӯб омода кардаву бо ҳунари кандакорӣ бо нақшу нигораҳои миллӣ онро оро диҳад. маҳсулоте ки дар ин ҷо сандуқчаҳо ҳастанд, дар ин ҷо столо барои таи телевизор, баъд китобмонакҳо, лавҳа, дар ин ҷо шахмат мо месозем. ҳамин чизҳоро ина бисёртар пеш аз иди Наврӯз ё бисёр одамон дар туё бисёртар чӣ мекунанд, катои калон мекунем. эълон гаштани соли сайёҳӣ, рушди деҳот ва ҳунарҳои мардумӣ ба ҳунармандон боз рӯҳу илҳомӣ тоза бахшид. соли сайёҳии ҳунарҳои мардумӣ мо бо бисёртар шавқ пайдо кардем, бисёр ҷода маҳсулоти худмонро бурда нишон метиҳем. талабгоршам бисёр шусодай. воқеан ҳам ҳунар болотарин ганҷест ки инсонро ба мақсад мерасонад ва нафари ҳунарманд доимо дар ҷомеа сарбаланд асту садрнишин. ҳунар чизи хуб аст ки мисоле га мо ай ҳамин корҳои кардагимон чӣ ҳунаре ки дорем дар ҳамин ҷо сарф мекунем, мо ай ҳамин рӯзгормона бурсодем дар ҳамин ҷумҳурии Тоҷикистони худмон. усто Ҳасан имрӯз шукрона мекунад аз касби интихоб кардааш ва маҳз бо ана ҳамин меҳнати ҳалолаш рӯзгорашро пеш мебарад.